духтарако хуш хабар аксияи калон рафта истодаи дар нами 61 магазин бозори Корбон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазини Ламираш пальтои фасони хушрура духтаро нигоҳ кунед 600 сомон кардаган хушругиро бинен 1200 сом будан ҳозир 600 сомони шидага ина чанд намудуш ҳастай диден чӣ хушручан мехошан аҷоибота ина 600 сомон ана баъд ҳозир бо 500 сомонаш ҳам ҳаст ана ин қисм да бошад 500 сомон ина духтаро инош 500 сомони размеро ҳаст барои маълумоти бештар бо метавонен хучонда муроҷиат кунен ина қисми болоро бинен чӣ хушручан 500 сомон дар бораи размер дар бораи доставка 450 сомон духтаро 500 не 450 сомон бинен чӣ палтучои фасона ина яма и поёнам иёям ҳама хеле 450 сомони бинен расветкаҳо ҳаст беҳад хушручаян айнаи чанд сумай ва духтаро инаи моделай ку дуини мазоро ина 1000 сомон кардагиян ина натуральни туркия на гуанҷу пекин мана марамат 1000 сомон ира бинен янамун ранг янамун дуини мазорай кам хеле ҳаминам дуини мазор мефутанози 1000 сомон шидагай метавонен биён бо айпеш бинен духтаро ана боз аксия духтарако нигоҳ кунен новинкои фасон омада инам хеле палто иноро 800 сомонӣ кардагиана беҳад фасон ака нигоҳ кунен ин цветчам ҳастай ина каседа дар кора духтарако биёен размеро ҳамаш ҳаст бори новинкаяй бозори Корбон тарафи Тило бозор 12 дарвоза магазини Ламираш ина 61 магазин мешава баъд медонед инаи палтои қади 11000 кардан мана ино 2000 бо 2200 будам хебуд ҳозир 1000 шидагай 1000 сомон қадошон 110 и цвечам ҳастай марамат кадом намудуш дар кора шумо метавонед нависен бо суратон мепартоян интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд агар ки омада натонен омадани бошен духтаро ҳатман биёен ҳам интихоби палто бисёрай ира бинен бори новинка бисёр омадагай аҷои палтои хушру мана аз ами 450 сум сар мешава нархи палто дар магазини Ламираш қиматиш чанд сумай то 3000 сомона марамат тамошобино нигоҳ кунанд чӣ хушрувай ё бори новинкаян қадошон дароз 2500 сомонай анози ма дига цветошам нишон метиҳам марамат биёен айпеш бо биненам палтои хушру омадаи магазини Ламираш да духтаро нархошон аз ами 450 сум сар мешавад то 3000 сомона мана марамат метавонен биёен айпеш бинен мана аслан инами тараф 2500 яй ана 450 сумашаву 500 сумору 600 сумора бо метавонен ки хичона нависед суратошам мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонен леки агар омадани бошен духтаро бовар кунен ҳами интихоби фасон омадагие ки ина палтогир бошен шубагир бошен ҳатман Ламираш биёен бозори Корбон 12 дарвоза 61 магазин яди магазинои шишагӣ ина тарафа бинен ҳамаш новинка ина танаи модел дам ҳастай духтаро нигоҳ кунен и ҳамо дуини мазорашая мана нигоҳ кунед чӣ хушрувай дувни мазорае мана аҷоиба нигиндор мехдор остинакош фасони бадхулас тарако палтора хушругиша диден ина марҳамат и анамо 800 сомонай бори новинкам қа хушручай ки мехуш ина каседа дар корай дига цветошам аст озима шумода нишон метиҳам метавонен бо рафта омада айпеш бинед омада наметонед нависен хичон дар ва как доставкатон мекунанд нигоҳ кунед духтаро қадошон 120 ҳастаю 110 ҳастай ина то инамиҷара диден то инами 30 то амиҷара нархошон 800 сомонӣ дар магазини Ламираш бозори Корбон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазини Ламираш ина диден чӣ хушручай ана нигоҳ кунед ишам пушдагиай модель ямамо 800 сумая диден чӣ фасонай каседа дар корай бинависен духтаро размерош ҳаст дар ва как доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонен омадани боше бо нақстар мешава ки мепушен мебинен диден ана баъд ина инош чанд сумай ишам 800 сумай ишам 800 сомонай а ина ёш чи ана ино 600 сомон то куҷоя 600 сумаш инам ёш 600 сум ёш 800 бай тараф бо 1000 ина ино
800 сомон. Ана аз ин тараф боша бо 1000 сомонаҳош ҳастай. Марамад духтаро ҳам палто бисёр омадай. Коротки, дароз, мехдор, шуба, чизе ки дар курайтона бори новинкаи ҳамаш беҳад сифати хуб доранд. Марамад духтарако омада бо ай пешқитон тамошо кунен. Куртои фасони Дубай духтарако хушругиша бинен ҳам блеск дора бо ай пеш. Ином рамрои тоза Дубай ай духтаро. Ҳозир модель даем нишон метим бинен чанд та расветка омадаги ай магазини Ламиражда. Мана блески ра бинен духтаро. И боку тамоман дигар хелай материалаш. Нархш 600 сомон ая. 600 сомон. Марамад дигар цветош ам аст метавонед бо бинависен шуна. Шумо да мефаҳмонанд ки чанд размер дора чи хелай. Ина беҳад хушрӯ. Ҳозир модель даям нишон метам. 600 сомон. Мана духтарако каседа дар кораи киртагир бошен ҳатман магазини Ламираж биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 61 магазин. Ряди магазинои ваяя магазинои калон. Мана духтаро ира биненда қафошам ҳамаш намхе сангча дора диден. Аҷоиб хушрӯай. 600 сомон размеро ҳастай. Шарф доран, бо шарф доштиян катишон. Баъд ин аи даётон боша ҳамира бисёр пурсидабден королевский велюра ё чанд сомон 300 сомон шидагиай ҳам қохушрай оригинал шай духтаро и ҳам сангчош оригиналай ҳам материалаш фасони бадай королевский велюр. Ина дигар цветош ҳам ҳастай. Инош чанд сомон 300 ҳамаш 300 ян. Ина ишам хушрӯа цвет чабинен шоколаднови аҷоибот. Хулас биёин духтаракои хушрӯ ҳама намуд куртора аз магазини Ламираж бо нархи дастрас метавонен пайдо кунен. Куртои фасон дар магазини Ламираж духтарако нигоҳ кунен борои Дубай аз 800 сомон ами куртои фасон аз 800 сомон сар мешава то 1600 сомона. Ина моделакои новинка беҳад хушрӯ метавонед бо биёин бо арзон мешава ин нархо бо арзон мешудай ай 800 сомон то 1600 сомона. Инам хе куртои фасони Дубай дар Ламираж марҳамат метавонен бо биёин ай пеш бинен. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор 12 дарвоза духтаро марҳамат 61 магазин ряди магазинои шишаги магазинои калон духтаро биёен. Рӯпаруи панҷум қаторен рӯпаруи панҷум ами панҷум қатора охирон шай. Баъд нигоҳ кунен ипекои комбинированӣ омадай велюркати ё чанд пулан 800 сомон хушрӯа аксия кардиан 800 сомони. Ина ипегирам бошен духтаракои хушрӯ турецки инаи чанд сомон инаи велюрая 800 сомон. Фасончагиша бинен духтараком хушчаян ки марамат биёен Ламираж ҳама намуд куртои фасона бо нархи дастрас метавонен харидорӣ кунен аз 800 сомон то 1600 сомона. духтарако палтогир бошед марҳамат моделои фасони палто дар Ламираж омадагиай ҳам хушрӯан ки нигоҳ кунен. Ина ино дувнимазорашая қадашон чандай шубои фасон 120 қадошон духтаро нигоҳ кунед остиношон мех дора нигиндор ҳамаи цветош ҳастай шубои оригиналан ҳамаш чай натуральная марамат нархошон 2000 сомон. ҳозир ина модель даям нишон метам. Ина биненда чи хушрӯчан ина каседа дар корай чи цвете дар корай ҳатман биёен ҳам размеро ҳам расветко ҳамаш ҳозира шуда ҳастай бори нав ки омадагай ҳамаша метавонен аз Ламираж харидорӣ кунен. Бозори Корвон 12 дарвоза 61 магазин охирон қатори 5 биненда охиронша бинен магазинои калонай. Ина ин норкои хушрӯ аст ё чандан ям 2000 ина норкои фасон 10 дора 20 дора ҳардушам нархш ягай ҳардушам 2000 марамат иҷада бо дигар цветошам ҳастай метавонед бо нависен суратоша партоянтона интихоб кунен. Ино бо арзон мешаванд.